ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Домти J. Ма ин ҳол қарор ҳастем дар 9 километр. Дӯстони гиромӣ, аз ин тараф агар болотар равем, раҳи Душанбе Ваҳдат мебошад, аз ин тараф док, жилмастӣ ва гардиши аэропорт. ҳавлии имрӯзаамон дӯстони азиз дар ҳамин маҳалла ҷойгир аст. Тақрибан 1,5 километр аз роҳи калон то хона мебошад. 3 минута роҳ бо мошин. Марҳамат дӯстони азиз, худи ҳавлии фурӯшӣ. Маҳаллаи обод мебошад, ҳама ҷо асфальт кардагӣ, мардум ба ҳазур зиндагӣ доранд. Наҳа дӯстони азиз, аз ин тараф тақрибан 3 минута роҳ бо мошин то роҳи калона мебошад. ҳавлии имрӯзаамон дӯстони азиз, ҳавлии аҷоибот мебошад, ремонти беҳтарин дорад. ҳамаи ҳамин дарахтҳо аз соҳиби хона мебошад. Боз ҳавлии чойлоби ангурам дорад. чӣ хеле ки мебинед, системаи домофонам ҳаст. марҳамат тамошобинони гиромӣ, худи ҳавлии фурӯшӣ 3 сотиқ замин ва 8 дар хона подвал, мансард ҳам дорад. Документош 100% мебошанд. марҳамат дӯстони азиз, ремонти бениҳоят хуб дорад. ҳозир ба пуррагӣ ҳамаашро нишон медиҳем. ҳавлӣ 4 камера дорад. Якташ кӯчара нигоҳ мекунад, яктаи дигараш пушти хона ва дутаи дигараш бошад худи хонара нигоҳ мекунад. Ина марҳамат якум гиш ва дуюм гиш. ин камераҳо худи хонара нигоҳ мекунанд. марҳамат дӯстони азиз, бисёри бад гап намезанем, рафте. марҳамат худи хонаи фурӯшӣ 8 дар хона дорад. ҳам подвал ва ҳам мансардам ҳаст. ҳамаш ба пуррагӣ ремонти хуб кардагиай. бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. ҳамаш навай ва ҳамаш меистанд. ина дӯстони азиз, ҳамун системаи домофон. кухни, ҳоҷатхона бо ҳамом. аз ин ҷо подвал мефуроем, аз ин ҷо бошад ба дуюм ошона мебуроем. якум ҳуҷра ва дуюм ҳуҷра. марҳамат дӯстони азиз, аз меҳмонхона сар мекунем. тамошобинони гиромӣ, чизе ки дар видео мебинед ҳамаш меистанд. ҳамаи мебелҳои хона нав мебошанд. ремонтша оли 1 сол нашуда. хона чӣ хеле ки дидем ҷойгир аст дар 9 километр, канечкаи 15. мегузарем ба дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. хона бо свет ва об ягон проблема надорад, ҳама вақта мебошанд. отоплениям дорад дӯстони азиз. ҳама хонаҳо дар батареяш часпондагиай, отоплени гузарондагӣ, котелна дар подвалай охири наворда нишон медем шав. акнун мегузарем ба кухни, яъне ошхона. ина дӯстони азиз, ҳамун батареяи отоплениyaи гуфтагимон ҳар як хонада часпондагиай. марҳамат дӯстони азиз, кухни. хона 2 холодильник дорад. иш нав мебошад, 15,000 сомона. акнун мегузарем ба ҳоҷатхонаву ҳамом. хона 2 ҳамом ва 2 ҳоҷатхона дорад. ҳамаашон алоҳида мебошанд, ҳам дар якум ошона, ҳам дар дуюм. ин ҷо бошад ҳоҷатхона. чӣ хеле ки дидем, дар якум ошона 2 ҳуҷраи истиқоматӣ, кухни ва ҳоҷатхонаву ванна. акнун мегузарем ба дуюм ошона. марҳамат дӯстони азиз, дуюм ошона мебошад. дар ин тараф ҳоҷатхонаву ҳамом, сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ, чорум ва панҷум. ва боз дар дуюм ошона балкон ҳам ҳаст. баъди сёмкаи ҳуҷраҳо нишон медем.
марҳамат ҳуҷраи хоб яъне спалин мебошад. ҳамаи хонаҳо утеплит кардагиай дар тобистон 50 градус гармида иҷода гармия ҳис намекунӣ. мегузарем ба чорум ҳуҷра. ҳар як хона кондитсионер дорад. Обш агар ҳисоб кунем 7 кондитсионер мешавад, 2 18 куба, 5 12 куба. ҳуҷраи хоб мебошад дӯстони азиз, яъне спални ва и диване ки мебинен краватам шуда метавонад. хона 3 телевизор дорад, якташ 65 дюйма, дутаи дигаш 55 дюйма. ҳамиш дӯстони азиз 65 дюйма мебошад, нархаш 15000 сомонӣ мебошад. ҳамоми дуюм мошина чӣ хеле ки диден дар якум мошина ҷакузи буд, дар дуюм мошина бошад душевая кабина. ҷои сачақовозӣ ҳам дӯстони азиз дар системаи отопление часпондагиай. ва ҳар як ҳамом термикси алоҳидаи худша дорад, ҳам дар якум мошина, ҳам дар дуюм. ва инҷо бошад ҳоҷатхонаи дуюм мошина. чӣ хеле ки диден дар дуюм мошина 3 ҳуҷраи истиқоматӣ ва ҳоҷатхонаву ҳамом мебошад, боз балкон ҳам ҳаст. ҳамин ҳавли дӯстони азиз беҳтарин ҳавли ҳамин маҳалла мебошад. акнун мебурем ба мансардчам ремонт кардагиай. марҳамат дӯстони азиз, мансард 6 ҳуҷра мебошад, ҳамчун меҳмонхонаи калон. столи 9 метра мебошад, 22 стул дорад. мансарда 2 кондитсионер мебошад. ина марҳамат якум кондитсионер, инҷо батареяи отопления ва дар ин тараф дуюм кондитсионер, қатъи батареяи отопления. чизеро ки мебинем дӯстони азиз ҳамаш нави босифат мебошад ва ҳамаш меистад. хона бо свет ва об ягон проблема надорад ва боз бочкаи дутоннагаям ҳаст. мансардам буд кардем, акнун мегузарем ба такхона. марҳамат дӯстони азиз, такхона мебошад, 2 ҳуҷраи истиқоматӣ дорад. ина марҳамат 7 ҳуҷра, 8 ҳуҷра ва инҷо бошад дӯстони азиз ҳам ҷои склад ва ҳам ҷои котелна, яъне отопления. дуюм яхдон ва сеюм телевизор. инҷо дӯстони азиз ҳам ҷои склад ва ҳам ҷои котелна. котелна мебошад, яъне системаи отопления тамоми хонаро гарм мекунад. нархи хона бошад дӯстони азиз $300,000 сомонӣ ва рубл дар роҳи экран. боз арзон ҳам мешавад ва бо хона ё ки мошин алиш мешавад, болои сум дода шавад. рақамҳои соҳибаш дар роҳи экран. аз номи канали Dom DJ гап занед. инҷо бошад дуюм дари подвал, дари беруна. дӯстони азиз, и клинкери полискияи 1 метри квадратиш 330 сомонӣ мебошад. ҳар яктаи ҳами алоҳида часпондагиай. ҳама трезаҳош решотка дорад. инҷо бошад ҷои чакдону дегдон, мутаассифона ба пуррагӣ тайёр нест.
ва инҷо бошад қафои дом. ина марҳамат камерае ки қафои домро съёмка мекунад. дар инҷо чӣ хеле ки мебинед беседкаам ҳаст ва ин тараф бошад бари хона. маълумоти ҳавлиро боз як бори дигар такрор мекунем. 3 сотиқ замин, 8 дар хона, подвал мансард дорад, документош 100%, свет, об ҳамавақта, отоплениям дорад. дӯстони азиз, бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. ҳамаи мебелош, ҳамаи ремонтош нави босифат мебошад. нархи хона $300,000. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. боз арзон ҳам мешавад ва бо хона ёки мошин алиш мешавад, болои сум дода шавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран 005 05 03 06 WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ гап занед. мо боша хайру хуш мекунем дӯстони азиз. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. то боздид барори кор шумода. худо нигаҳбонтон боша.